Муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат тақдим мекунад. Телевизион дар низоми васоити электронии ахбори омма ҷойгоҳи муносиб дошта, чун воситаи тавонои тарғибу ташвиқ ва василаи сариъи расонидани иттилоот барои ташаккули афкори ҷомеа нақши калон мебозад. Имрӯз шабакаҳои ҷаҳонии телевизион ба дуртарин минтақаҳои олам дастрасӣ пайдо карда, имкон доранд бо истифода аз таҷҳизоти моҳвораӣ ва интернет мардуми саросари оламро аз рӯйдодҳои гӯшаву канори дунё огоҳ намоянд. Агар ба таърихи пайдоиши телевизион назар андозем, он як асрро дар бар мегирад. Таҷрибаҳои нахустини истифодаи нурҳои электронӣ барои интиқол ва қабули тасвир барои ҳудуди муайян ҳанӯз солҳои 1920 дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Ҷопон ва Иттиҳоди Шӯравӣ гузаронида мешуданд. Соли 1932 аввалин намоиши тасвири ҳаракаткунанда сурат гирифта, соли 1938 дар асоси низомҳои электронӣ пахши таҷрибавии барномаҳо ба амал омад. Пас аз ин оғоз аз соли 1939 пахши доимии барномаҳои телевизионӣ ба фаъолият шурӯъ кард. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аввалин барномаи телевизиони Тоҷикистон 3 октябри соли 1959 пахш шудааст. Дар давраи истиқлол бозори расонаии мамлакат ташаккул ёфта, дар соҳаи матбуот ва васоити ахбори оммаи электронӣ тағйироти миқдориву сифатӣ ва мавзӯиву жанрӣ ба вуҷуд омад. Ҳоло дар Ҷумҳурии Тоҷикистон телевизионҳо ва радиои давлативу хусусӣ ва студияҳои истеҳсоли маҳсулоти аудиовизуалӣ фаъолият менамоянд. Агар барои бартараф гардидани торикии шаб ва сукути беинтиҳои он накҳати субҳ ва хуршеди дурахшон лозим бошад, барои ба роҳи дониш рафтану сабзидани орзуву мақсадҳои накӯ ва рӯшании зиндагии инсон, илм нақши субҳ ва хуршедро дорад. Ин аст ки аз ибтидои ҷомеаи башарӣ ҳамеша илмро раҳнамоиву раҳкушо меҳисобанду ба бузургиаш арҷ мегузоранд. Илм воситаи муҳими шинохти табиат, ҷомеа ва инсон аст. Таҷрибаи инсония нишон медиҳад, ки ҳар қадар ҷомеа илмпарвар бошад, ҳамон қадар зирактар, тавонотар ва мустақилтар мешавад. Бо кӯмаки илм кишварҳо дар соҳаҳои иқтисод, тиб, саноат, кишоварзӣ ва дигар бахшҳо рушд мекунанд. Ҳама ин ҷанбаҳоро ба инобат гирифта, ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар фазои иттилоотии кишвар муассисаи наверо бо номи илм ва табиат таъсис дод. Муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат бо ҳадафи тарғиби дастовардҳои илмӣ, ҷалби таваҷҷӯҳи насли нави Тоҷикистон ба илм ва ҷиҳати иҷрои барномаи бистсолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ва оммавӣ намудани тафаккуру ҷаҳонбинии илмӣ таъсис ёфтааст. Ҳамарӯза дар шабакаи телевизионии илм ва табиат филмҳои ҳуҷҷатӣ, намоишҳои телевизионӣ, лавҳаву роликҳо, дарсҳои видеоӣ ва ғайра намоиш дода мешаванд. Аммо ин ҳамаро кӣ омода месозад? Ва умуман кормандони ин телевизион ҳамарӯза ба чӣ кор машғуланд? Имрӯз мо натиҷагирӣ мекунем, ки дар ин 4 сол дар барномаҳои телевизионӣ илм чӣ гуна муаррифӣ гардид ва моро оянда чӣ интизор аст. Дар ин филм мо шуморо ба паси пардаи эҷоди барномаҳо мебарем аз ибтидо то имрӯз. Таъсиси муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат бо қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 июли соли 2020 тибқи барномаи давлатии рушди телевизион ва радио дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 тасдиқ гардид. Баъди ин қарори ҳукумати мамлакат дар бораи таъсиси муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат аз 25 августи соли 2020 таҳти рақами 452 ба тавсиб расид. Кумитаи телевизион ва радио вазифадор карда мешавад, ки дар муддати 6 моҳ шабакаи нави телевизиониро бо номи илм ва табиат таъсис диҳад ва дар ин шабака ва шабакаи Баҳористон таълими фанҳои табиӣ, дақиқ, риёзӣ, техникӣ ва технологиро ба роҳ монда, бо ин мақсад омӯзгорони ботаҷриба ва донишмандони соҳаро ҷалб намояд ва дар барномаҳои ҳаррӯзаи ин шабакаҳо дастовардҳои илми ватаниву ҷаҳонӣ ва ихтирооти инноватсиониро муаррифӣ созад. Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгирии бевоситаи роҳбарияти олии давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба дастовардҳои бузург ноил гардида, дар доираи ин дастовардҳо 14 апрели соли 2021 бо иштироки собиқадорони соҳаи васоити ахбори омма, олимону коршиносон ва намояндагони ҳукумати мамлакат муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиатро расман ифтитоҳ намуд. Албатта, пешрафти соҳаҳои гуногуни ҷомеа тақозои инро дорад, ки ин пешрафт, ин дастовардҳо тавассути васоити ахбори оммае, ки махсус гардонида шудааст ба ҳамин соҳа, бештар тарғибу ташвиқ шавад ва он дастовардҳои илмӣ ва он навгониҳое, ки дар соҳаи илм таи солҳои соҳибистиқлол ба вуҷуд омаданд, ман фикр мекунам, ки яке аз талабот, яке аз заруратҳои ба вуҷуд омадани муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат гардид, зеро бояд шабакаи махсусе таъсис дода мешуд, то ин дастовардҳои олимони тоҷик ва он табиати зебое, ки Тоҷикистони мо дорад, барои ҳам бинандагони дохилӣ ва ҳам бинандагони хориҷӣ бештар муаррифӣ карда шавад. Ва ҳамин зарурат пеш омад ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қароре ба тасвиб расонидан дар бораи таъсис додани муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат. Ва бо гузашти на чандон вақти зиёд аз имзои ин қарор, дар таърихи 14 апрели соли 2021, дар рӯзи илми тоҷик, муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат ба фаъолият оғоз кард. Рӯзҳои аввали фаъолият кам нафароне медонистанд, ки ин шабака рӯи мавҷ аст, вале дар муддати ниҳоят кӯтоҳ бо таҳияи барномаҳои рангин тамошобини худро пайдо намуд. Рӯзҳои аввали таъсис нохуб будани шароити корӣ ва кам будани ҳуҷраҳои корӣ кормандони пурэнерҷии муассисаро боздошта наметавонист. Бо истифода аз имконоти мавҷуда қуввату тавоноии худро сарф мекарданд, то барномаҳо пурмазмун ва диданӣ бароянд. Вақте ки як муассисаи давлатӣ ё ин ки ҳар гуна корхонае, ки тоза ба фаъолият шурӯъ мекунад, як идда мушкилотеро дар пай дорад. Ва он замоне, ки муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат ба фаъолият оғоз кард, албатта мо намегӯем, ки масалан аз лиҳози техникӣ ё аз лиҳози ҳайати эҷодӣ зиёд танқисӣ мекашид, вале якчанд мушкилоте буданд, ки то андозае садди роҳи фаъолияти ҳайати эҷодӣ ва техникии муассиса мешуд. Ва ин аз қабили камбуди техника буд, аз қабили нарасидани он кормандони касбӣ, журналистҳои ҳирфаӣ, журналистҳои соҳавӣ, ки оянду масалан вобаста ба ҷанбаҳои гуногуни илм барнома таҳия кунанд. Ва имрӯз хушбахтона ин мушкилот комилан рафъ шудагӣ аст ва муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиатро метавон дар қатори он муассисаҳое, ки фаъолияти зиёди корӣ доранд ё солҳои тӯлонӣ фаъолият мекунанд, Дар як радиф қарор дод, зеро имрӯз шароити техникии муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат аз дигар шабакаҳое, ки собиқаи зиёди корӣ доранд, кам нест ва он роҳбарияти имрӯзаи муассиса тавонист он журналистону рӯзноманигорон ва он шахсиятҳое, ки дар ҷанбаҳои гуногуни илм фаъолияти густурда дорандро ба кор ҷалб кард, ки ин боиси таҳияи барномаҳои боз ҳам ҷолибу диданӣ гардид ва он муроҷиати бинандагон, зангҳои телефонии бинандагон бевосита ба худи рӯзноманигорон шаҳодати он аст, ки имрӯз муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат дар ин самт низ ба муваффақиятҳо ноил гардидааст. Бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва масъулиятшиносӣ мо тавонистем, ки платформаи ин шабакаро созем. Дар ин росто бо ҷалби олимон тадқиқоти илмӣ анҷом диҳем, экспедитсия рафта, асрори ниҳони мӯъҷизаҳои рӯи замин ва умқи кӯҳҳоро ифшо намоем. Ҳадафи мо танҳо зебоиҳои табиатро нишон додан нест, балки ҳар як мавҷудоти табиатро бо чашми илм нигаристан аст. Ҳар касе, ки тавассути ин роҳи дурудароз ба ин ҷо мерасад, дар ҳақиқат фикр мекунад, ки ба мақсад ноил гашт, зеро осон набуд то ба ин ҷо расидан. Муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат имрӯз дар фазои иттилоотии кишвар яке аз телевизионҳое аст, ки имрӯз маҳз ба илму техника, маҳз ба соҳаи илм барномаҳо таҳия мекунанд. Шабу рӯз ҳамин як фазоеро ташкил кардааст, ки ҳамаи дастоварду ҳамаи пешравиҳо, ҳатто кӯчактарин як дастовард як олими ҷавон, як донишҷӯ, муҳассилини як мактаб, ки ба илму ба соҳаи илму техникаву технология як ихтирое карда бошад, ҳамнафас аст бо онҳо. Ва ҳамешагӣ мо дар таи 4 сол ва барномаҳое таҳия кардем, ки махсус ба ҳамин соҳаҳо дахл доранд. Дар барномаҳои таҳияшудаи муассиса мо раванди тадқиқоти илмиро ба тамошобинон пешкаш кардем, аз рушди нанотехнология то омӯзиши асрори илм, олимпиадаву озмунҳо ва нишастҳои илмӣ баргузор кардем. Гурӯҳҳои навовар ва пажӯҳишгаронро барои муҳокимаи масъалаҳои актуалӣ ва ислоҳоти соҳавӣ ҷамъ овардем. Бо истифода аз фурсат ва шароити мусоиди корӣ, кормандони муассиса тавонистанд дар чорабиниҳои илмии байналмилалӣ иштирок намоянд. Вақте ки аз ҷониби сафорати Ҷумҳурии Ҳиндустон дар Тоҷикистон як гурӯҳ журналистонро ба хотири тамошо, сайру сайёҳат ба кишвари афсонавии Ҳиндустон раҳнамо намуданд, мо низ аз ҷониби телевизиони илм ва табиат дар ин гурӯҳ шомил будем ва ба он ҷо рафтем. Вақте ки ҳар як нафар он ҷо худро муаррифӣ мекарданд, масалан, шабакаи худро муаррифӣ мекарданд, ва вақте ки мо номи шабакаи илм ва табиатро муаррифӣ мекардем, хеле тааҷҷуб мекарданд, ба он хотир ки шояд ин ягона шабакае бошад, ки масалан хос барои илм ва табиат бахшида шудааст. Ва онҳо хеле кунҷковона аз мо мепурсиданд, ки масалан чӣ гуна барномаҳоро таҳия мекунед. Ва мо вақте гуфтем, ки самти мо фақат илм ва табиат аст ва барномаи илмии хеле зиёд дорем, ва ҳамзамон онҳо ба ғайр аз оне ки масалан мо дар робита ба рушди илми тоҷик дар соҳаҳои гуногун барномаҳо таҳия мекунем, ҳамзамон мо метавонем, ки аз илми ҷаҳон, олимони ҷаҳон, ки дар робита ба соҳаҳои мухталифи илм дастовардҳои хеле бузург доштанд, муаррифӣ кардем. Ва воқеан ҳам онҳо хеле шод гаштанд. Ва вақте ки мо бисёр ҷойҳои Ҳиндустонро гаштем ва дидем, ва вақте ки дар робита ба рушди панелҳои офтобӣ, ки формати барномаҳои телевизиони мо аст, ва мо ба он ҷо рафтем, ва як ширкати хеле хуб буд, ки тавонистанд, ки ҳамин панелҳои офтобиро дар Ҷумҳурии Ҳиндистон хеле хуб ба роҳ монанд. Ва мо аз он ҷо як барномаи хеле хуб гирифтем ва суҳбат доштем бо намояндагони ширкати панелҳои офтобӣ. Ва вақте ки мо худро муаррифӣ кардем, ки мо аз телевизиони илм ва табиат ҳастем ва дар робита ба ҳамин рушди панелҳои офтобӣ мо махсус барномае дорем, ки бо номи «Инсон ва табиат» ва чӣ гуна инсон бояд аз табиат истифода кунад, хеле хурсанд шудам. Он пресс-турҳое, ки ташкил карда мешаванд аз ҷониби баъзе созмонҳои Дар Тоҷикистон фаъолият кунанд, дар мувофиқа бо вазорати идораҳои дахлдори кишвар Абдувалӣ Сабурӣ тавонист дар яке аз ҳамин гуна пресс-турҳо ширкат кунад ва ба кишвари Ҳиндустон сафар карданд ва аз он ҷо барномаи бисёр хуб масири дӯстӣ омода карданд. Ва ҳамчунин Давлатзода Муҳаммад Иқбол, ки барои роҳандозӣ гардидани хатсайри ҳавоӣ байни Душанбе ва Бишкек ба шаҳри Бишкек сафар карданд ва дар баъзе конфронс семинарҳое, ки дар соҳаи журналистика мешавад, албатта кормандони мо ҳатман ширкат мекунанд, мисли Олиҳаи Муҳаббат, мисли Муҳаммад Раҷаби Ҳанафия. Ва мо кӯшиш дорем, ки аз ҳисоби ҷавонон барои иштирок дар ин конфронсҳо албатта пешниҳод шаванд, то онҳо ҳам рафта аз таҷрибаи ҳамкорони худ, ҳампешагони худ дар кишварҳои хориҷӣ омӯзанд ва он таҷрибаро омода дар муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат ҷорӣ кунанд. Таҳияи ҳар як барномаи илмӣ баҳри муаллиф манфиати бештар медиҳад, зеро ӯ дар баробари таълиф аз илми соҳаҳои гуногун бархурдор мешавад ва ба ин восита дониши худро сайқал медиҳад. Кормандони ҳирфавие, ки ҳар яке аз пайи кори худ ҳастанду дар рафти омода намудани барномаҳо ва дар рафти омода намудани хусусан филмҳо ва маҳз ки шӯъбаи мо, яъне шӯъбаи тарҷума ва дубляж аст, маҳз бо ҳамкории зич, бо якдигарфаҳмӣ фикр мекунам, ки кори муассиса хеле хуб ҷараён меёбад. Яъне фазое ки ором ҳаст, муҳите ки созгор аст ва кормандоне ки ба якдигар иттифоқ ҳастанд, фикр мекунам, ки фаъолияти пурсамари хешро ба роҳ монда метавонанд. Телевизиони илм ва табиат барои ҷавонон ва донишҷӯён шароити омӯхтани илм, техника ва муҳити экологиро фароҳам овард. Собиқадорони муассиса баҳри ҷавонон мактабе ҳастанд, ки дар ҷодаи интихоб карда ва муваффақ гаштан дар ин роҳ гоми онҳоро устувор месозанд. Мо бо олимони шинохта, муҳаққиқон ва ихтироъкорон пайваста дар иртиботем, то навтарин пешрафтҳои илмиро аз онҳо гирифта ба тамошобинон расонем. Лоиҳаҳои мо ба масъалаҳои муҳими экологӣ, иқтисоди сабз ва истифодаи технологияҳои нав дар саноати мамлакат равона шудаанд. Пушти ҳар як лоиҳаи муваффақ як дастаи қавӣ меистад. Дар муассисаи мо рӯзноманигорон, наворбардорон, коргардону танзимгарон ва мутахассисоне кор мекунанд, ки бо тамоми ҳастӣ ба касби худ содиқанд. Давоми 4 соли фаъолият мо барои дӯстдорони илм имкони омӯзиши соҳаҳои гуногуни илмро фароҳам овардем. Озмунҳои илмӣ, маълумотҳои дақиқ аз табиат ва силсила барномаҳои омӯзишӣ аз ҷумлаи иқдомоте буданд, ки таваҷҷӯҳи бештари бинандаро ба худ ҷалб намуданд. Пешвои муаззами миллат дар мулоқотҳояшон бо олимон таъсиси телевизиони илм ва табиатро минбари олимон эълон карданд ва дар ҳақиқат имрӯз вақте мо ба барномаҳое, ки ҳайати эҷодӣ ва техникии ин муассиса омода мекунанд, назар мекунем, бештар такя ба он дастовардҳое, ки олимони тоҷик дар соҳаҳои гуногуни илм доранд, зоҳир мешавад ва дар баробари ин табиати зебои Тоҷикистон, мавзеъҳои таърихӣ ва он манзараҳои зебо, кӯлу дарёҳо, пиряхҳои Тоҷикистон, он кӯҳҳои сарбафалак ва дашту дамани пур аз гулу сабза тавассути барномаҳои алоҳидаи ин муассиса пешниҳоди бинандагон гардонида мешавад. Ва ман фикр мекунам, ки муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат ва кормандони он рисолати худро дар самти муаррифии дастовардҳои олимони тоҷик ва табиати зебои кишварамон барои бинандаи дохилу хориҷ анҷом доданд. Барои таҳияи як барнома заҳмати коргардон, наворбардор, танзимгару пардозгари чеҳра ва равшанидиҳандаву ронанда пушти парда мемонад. Ҳамон барномаҳое ки заҳматталаб ҳастанд, аҳли гурӯҳ ҷамъ мешаванд, аз наворбардор ҳатто равшанидиҳанда, ёфтани мавқеи сабт, дар куҷо сабт мекунад ва характери барнома чӣ гуна аст, жанри барнома чӣ гуна аст. Филми мустанад аз барномаи оддии телевизионӣ фарқи калон дорад, аз замин то осмон, чунки ва ҷанбаҳоаш дигар аст, тарзи наворбардориаш дигар аст, бо қаҳрамон ҳамкорӣ мекунӣ, унҷа характери ва ҳолати корӣ ва сабт мекунӣ. Масалан, як барномаи дар бораи пиряхҳо Муҳаммадраҷаби Ҳанафия таҳия мекунад, қариб як моҳ зиёдтар барнома сар мешавад, чунки сафари корӣ мекунад бо аҳли эҷод ба ҳамон минтақаҳои яхдор ва аунҷа мебиёянд, бо аз он ҷо омадан ва бозбинӣ мекунанд, сценария менависанд, баъд монтаж, қариб як моҳ. Барномаҳои телевизиони илм ва табиат аз ҷиҳати илмӣ асоснок карда шуданд, ки барои мукаммал гардидани як сценария муаллиф дари олимони соҳаро мекӯбад то дақиқияти мавзӯъро дар нақшаи тартибдодаи сабти барномааш ҷой намояд, ки ин тақрибан 3 соати кории ӯро банд месозад. Рӯзҳое мешавад, ки барои таҳияи як барнома 3-4 рӯзи муаллиф сарф мешавад ва ӯ талош менамояд, ки намоишаш диданӣ барояд. Душвор аст таҳия, танзим ва пешкаш кардани як намоиш, хеле ҳам заҳмати зиёдеро талаб мекунад ва бояд мо ба тамошобин маводеро пешкаш намоем, ки ҷолиб бошад, ба масалан дарди ҷомеа, ба масалан яъне ки он дастоварду он комёбиҳое ки имрӯз дар соҳаи илм, маориф ва табиати Тоҷикистон мо рӯи навор меорем, онро бояд мо дақиқу аниқ пешкаши тамошобин гардонем. Аслан фаъолияти ҳамарӯзаи кормандони шӯъбаи тарҷума ва дубляж дар самти ана ҳамин тарҷума ва дубляж намудани филмҳои ҳунарӣ, филмҳои илмӣ, филмҳои табиӣ ба роҳ монда шудааст. Мо ҳаракат мекунем ҳамарӯза филмҳои илмӣ, оммавӣ, филмҳои ҳунариро дар самти анами илм ва табиат тарҷума ва дубляж намуда баҳри бинандагони телевизиони илм ва табиат пешниҳод созем. Барнома танҳо бо наворбардорӣ омода намегардад. Дар ин миён кори танзимгар аввалин дараҷа аст. Танзимгарони кордони муассиса бо истифода аз барномаҳои махсуси танзимгарӣ намоишро чунон обуранг мебахшанд, ки ин кор метавонад диққати бинандаи зиёдеро ба худ ҷалб намояд. Албатта, вақте ки тамошобин дар паси оинаи нилгун менишинад ва он барномаҳое ки аз ҷониби кормандони воситаҳои ахбор, махсусан телевизион таҳия мегардад, дар ҳаҷми 20 дақиқа, дар ҳаҷми 30 дақиқа ё ки 40 дақиқа, як соат тамошо мекунад. Як соат 20 дақиқа, 15 дақиқа як лаҳзаест, ки дар як миҷа задан аз назар мегузарад, яъне ки намоиш ба охир мерасад. Вале барои таҳияи ин намоиш чӣ қадар заҳматҳое ки журналист, чӣ қадар заҳмате ки коргардон, чӣ қадар заҳмате ки наворбардор мекашад, ин албатта пеши тамошобин аён нест. Барои таҳия як намоиш хеле ҳам заҳмати зиёд кашида дар кор. Дар ин ҷо масъулияти бештар ба дӯши наворбардор аст, ки он манзараҳо, он лаҳзаҳое ки ба навор мегирад, чӣ гуна бояд ба навор гирад, кадом лаҳзаҳоро ба навор гирад, ин албатта аз касбият, аз маҳорати баланди наворбардор вобастагӣ дорад. Ва вақте ки ба дастгоҳи танзим менишинӣ, дар ин ҷо масъулияти ниҳоят зиёди коргардонӣ ҳаст. Коргардон бояд ҳар як нуқтаро дақиқ, аниқ масалан пешкаши тамошобин гардонад ва он матне ки аз ҷониби журналист нависта мешавад, он албатта дар ҳамкорӣ бо коргардон ва наворбардор ва танзимгар дар пушти масалан дастгоҳи ин танзим нишаста инро танзим кардан бисёр заҳмати зиёдеро талаб мекунад. Муваффақияти барнома аввал агар кори коргардону наворбардор бошад, вале асосӣ дар танзим Танзимгар барнома мекунад ва коргардон нақша мекашад, гурӯҳ ҷамъ мекунад, гурӯҳи эҷодӣ мераванд, бо наворбардор сабт мекунад. Дар он мавқеи сабт ҳам нақши барқ, чароғмон, яъне ки равшани диҳанда, ҳам овоз, ҳам наворбардор ва ҳам мавқеи сабт, журналист, баранда, меҳмони барнома, агар бо чӣ гуна шахсият бошад, ва мебиёяд ҳамаи ҳамин чизҳоро, ҳамаи ҳамин сабтошро дар танзимгоҳ зебо мекунад, танзим мекунад, диданӣ мекунад ва пешниҳоди бинанда мегардонад, ки ҳамаи ҳамин як заҳмате аст, ки натиҷааш заҳмати ширин аст. Ва агар қабули бинанда шавад, ин фахри аҳли эҷод, на як коргардон, тамоми аҳли эҷод. Бубинед, наворбардор дар тамоми сабт, масалан, агар сабт 2 рӯз навор бардорад, метавонад бо 2 кадри худаш барномая рангин кунад, бо 2 кадри худаш ё 1 кадри худаш. Журналист бо як ҷумлаи худаш метавонад барномаро номдор кунад. Коргардон ҳамаи анами чизҳоро фикр мекунад, тасаввур мекунад ва мебиёяд бо танзимгар мешинанд, кор мекунанд, танзим мекунанд ва мешавад барнома. Қалам, дафтар, компютер, телевизор, хулас тамоми маводҳое ки ҳамарӯза мо фаровон истифода мебарем, ҳамаашон аз натиҷаи коркардҳои илмӣ ба истеҳсолот баромадаанд, ки раванди истеҳсоли онҳо дар барномаҳои гуногуни телевизион пахш мешаванд, то бинанда аз таркиб ва сохти он аз нигоҳи илмӣ бархурдор гардад. Кормандони кордону фаъоли муассиса ҳамарӯза бо тамошобини хушбин дар иртибот аст. Дар ин муассиса барномаҳое вуҷуд доранд, ки саволҳояшонро тамошобин пешниҳод мекунад. Тамошобинони мо на танҳо бинандагони барномаҳо ҳастанд, онҳо иштирокчиёни фаъоли барномаҳоянд, ки фикру андешаҳои худро бо як тамоси мобилӣ ба бинандаи дигар мерасонанд. Ҳамарӯза дар сомонаи шабака барномаҳои ҷолибу илмии телевизион гузошта мешаванд ва аз ҷониби бинанда мавриди шарҳҳои гуногун қарор мегиранд. Ҳар як шабакаи телевизионӣ барномаҳои муваффақи худро дорад, ки тавассути ин барномаҳо бинанда телевизионро мешиносад ва пайваста тамошо мекунад. Телевизиони илм ва табиат низ чунин барномаҳоро дорад. Масалан, дар сомонаи шабака пайваста мо барномаҳоро ҷой медиҳем ва мебинем, ки тамошобинон дар сомона низ барномаҳоро пайгирӣ мекунанд ва чандин барномаҳои муассиса тамошобини бештар дорад. Аз ҷумла барномаи маориф ва замон, соҳибхират, як гӯшаи диёр, шиносномаи миллат ва чанде барномаҳои дигаре ҳастанд, ки тамошобини бештар доранд. Ин аз он далолат медиҳад, ки бинанда заҳмату меҳнати аҳли эҷодро қадр мекунад ва барномаҳоро пайваста тамошо мекунад. Мо дар барномаҳо тавонистем аз хусусияти табобатии хурдтарин гиёҳи худрои табиат, асрори замину коинот, олиму ихтироъкор, навовариву инноватсия баҳри бинанда маълумоти муфассалу мукаммал пешниҳод кунем. Вақте ки мо бо гурӯҳи олимон ба экспедитсия меравем, воқеатро бо чашми худ мебинем ва ба бинанда онро нишон медиҳем. Он ҷо илм тамоман дунёи дигар дорад. Телевизиони илм ва табиат барномаҳои таҳлилиро низ баҳри бинанда пешниҳод мегардонад. Норасоии китобҳои дарсӣ, ба талабот ҷавобгӯ набудани либоси хонандагон, ифлосшавии муҳити зист ва даҳҳо мавзӯъҳои баҳсталаб дар барномаи таҳлилии татбиқ ба намоиш гузошта мешавад, ки ин барнома бинандаи худро пайдо намудааст. Метавон гуфт, ки бисёр маводҳои таҳлилие, ки аз ҷониби кормандони телевизион пахш мегардад, мавриди вокуниш қарор мегирад ва он камбудию он нуқсонҳое, ки масалан пешкаш мегардад ва дар он намоиш пешниҳод мегардад, аз ҷониби масъулин вокуниш мешавад ва он камбудиҳои пешниҳодгардида албатта ҳалли худро меёбанд ва он камбудиҳо бартараф гардонда мешаванд. Мо дар фаъолияти кории худ бисёр шоҳиди он Лаҳзаҳое гардидем, ки он барномаҳои таҳлилию танқидӣ, ки аз ҷониби мо таҳия мегардид ва тавассути телевизион пахш мегардид, албатта аз ҷониби масъулин вокуниш мешуд. Масалан, дар таҷрибаи кори ман метавонам бигӯям, ки дар деҳаи Моинкаҷи ноҳияи Рӯдакӣ, вақте ки мо ба наворгирӣ рафтем, ба мактабе вохӯрдем, ки бисёр ҳам дар як ҳолати ногувор, дар як ҳолати нигаронкунанда қарор дошт. Як бинои фермаи кӯҳнаро мактаб карданд ва дар он ҷо хонандагон таҳсил мекарданд, ки бисёр ҳам боиси нигаронии зиёд буд. Вақте ки мо рӯи навор овардем ва тавассути телевизион пахш кардем, баъди муддате ба мо хабар доданд, ки дар он ҷо як бинои нав, як мактаби хело ҳам замонавӣ сохта, мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт ва имрӯз хонандагон дар он ҷо ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст. Телевизион як дастгоҳи пурқуддор аст ва метавонад дар ҳалли бисёр мушкилиҳо кӯмак намояд. Мо бо ҳайати гурӯҳи эҷодӣ барои муайян намудани барномаҳои сертамошобини муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат миёни шаҳрвандон пурсиши сарироҳӣ анҷом додем, ки ҳар кадоми фикру андешаҳои худро атрофи намоишҳои тамошокардаашон иброз намуданд. Бо даст додани фурсат телевизиони илм ва табиатро тамошо мекунем. Мафҳумҳои илм ва табиат аз ҳамдигар бисёр мафҳумҳои наздик ҳастанд, барои он ки илмро бе табиат тасаввур кардан ғайриимкон аст. Масалан, вақте ки аз табиат тамоми мавҷудоти рӯи замин таъмин мешавад ва аз ин хотир барномаи ҷилои дониш, ки дар он фанҳои математика, физика, англисӣ ва дигар фанҳо таълим дода мешавад, яке аз барномаҳои бисёр ҳам ҷолиб мебошад, ки бинандагони телевизион метавонанд аз ин барнома ба худ як бардошти хубе дошта бошанд. Мо телевизиони илм ва табиатро аз рӯзи аввали таъсисёбиш бениҳоят бо завқ тамошо мекунем, чунки ин ягона муаррифгари табиату манзараҳои дилкушои Тоҷикистони азизу маҳбуби мо ба ҳисоб меравад. Донистани табиат ин як рӯи одамро болида мекунад. Ана баъди таъсисёбии ҳамин телевизион мо хурсандиовар аз он аст, ки маҳз ба дастгирии бевоситаи Пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, ҳамин хел телевизион таъсис дода шуд ва ин боиси он гардид, ки мо аз тамоми комёбиҳои илм, пешравиҳои илм, табиат ва дигар дастовардҳои охире, ки кашфиётҳое, ки дар соҳаи илм аст, баҳравар шавем. Ҳангоме ки ҳамин ягон барномаро мебинем, мемонад дар хотира. Вақти ҳангоме ки гӯш мекунем, ин як ҷамъи мо ҳаст, як плюси барои мо донишҷӯён, барои ҳамин тамоми одамон, барои чӣ ки гӯш мекунӣ, ягон маълумот ворид мешавад ва ҳам ҳангоми дарс ягон савол ҷавоб мешавад, ҳамаи маълумот дар ёдамон мебиёд, сразу ҷавоб медиҳем. Ман бисёртар барномаи ҷилои донишро мебинам, ки он барои сатҳи дониши манро мустаҳкам карданро хеле кӯмак мекунад. Ман ҳамчун донишҷӯ онро бисёртар тамошо мекунам, чунки дар дарсҳои мо савол ҷавоби бисёр мешавад ва он ба ман хеле кӯмак мекунад. Ба ҳамсолони худ ман ин барномаро тавсия медиҳам. Барномаи наврӯзӣ, соҳибхират, дар суҳбати олим ва дигар барномаҳоро мо дар телевизиони илм ва табиат тамошо мекунем. Ба мо дарсҳоро пешниҳод мекунанд ва мо бошад аз рӯи онҳо дарсҳоямонро қал медиҳем. Аз телевизиони илм ва табиат ман ҳозир аллакай мушоҳида карда истодаам, ки бисёр рӯзноманигорони мо ҳам бисёр бевосита вай барои таҳияи барномаҳои худ саъй кӯшиш калон карда истодаанд. Масалан, ман дида истодаам, ки дар бораи мамнунгоҳҳо, дар бораи олами ҳайвонот, набототи Тоҷикистон, ана баъди эълон шудани бевосита соли байналмилалии обшавии пиряхҳо, бештар барномаҳо дар бораи сабабҳо ва оқибатҳои обшавии пиряхҳо, умуман дар бораи рушди иқтисодиёти сабз ва амсоли инҳо барнома таҳия шуда истоданд, ки мо онҳоро бо диққат ҳама вақт тамошо мекунем. Давоми 4 соли фаъолият телевизиони илм ва табиат тавонист Дар қатори дигар шабакаҳо мавқеи худро касб намояд ва бо пешниҳоди лоиҳаҳои ҷадид доираи бинандаи хешро васеъ созад. Ин ҳама дастовардҳо самараи заҳмати ҳайати эҷодии муассиса аст. Бо дили пур метавонем дар ин муассиса фаъолиятро идома дода, лоиҳаҳои нав ба навро дар доираи формати телевизион пешниҳод созем. Бо он ҳайате ки муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат дорад ва он нақшаҳое ки дорад, ман фикр мекунам, ояндаи бисёр дурахшонеро интизор аст ва албатта бо гузашти ҳар солу ҳар моҳ талабот дигар мешавад ва талабот, ман фикр мекунам, тақозо мекунад, ки худ аз худ ҳар як муассисаи давлатӣ рушд кунад ва муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат низ вобаста ба талаботи замон, вобаста ба он шароите ки оянда муҳайё хоҳад шуд, ман фикр мекунам, яке аз шабакаҳои муваффақтарин на ин ки дар худи қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳатто берун аз онро касб хоҳад кард. Таъсиси худи шабакаи илм ва табиат, ки воқеан ҳам бояд мо илми тоҷикро муаррифӣ намоем, аз дастовардҳои онҳо хуб барномаҳои хеле мукаммалро таҳлилӣ таҳия намоем, моро зарур аст, ки боз ҳам ба умқи илми тоҷик жарфтар равем ва бубинем, ки воқеан ҳам олимони мо дар Академияи илмҳои миллии Тоҷикистон, дар Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, умуман ҳар як муассисаҳои илмии тадқиқотие, ки дар Тоҷикистон фаъолият мекунанд ва самти кори онҳо илмии тадқиқотӣ аст, мо тасмим дорем, ки боз ҳам жарфтар ба ин мавзӯъҳо хуб амиқтар назар андозем, барномаҳо бо истифода аз муолимону мутахассисон ва академикҳо барномаҳои таҳия намоем, ки воқеан ҳам илми тоҷикро, табиати бешиносҳои Тоҷикистонро боз ҳам муаррифӣ намоем. Оянда нақшаҳои зиёде дорем. Танҳо ҳаминро гуфтанӣ ҳастем, ки бинанда метавонад нақшаҳои тарҳрезӣ кардаи моро тавассути лоиҳаҳои ҷадид аз телевизиони илм ва табиат тамошо намоянд. 4 соли фаъолиятат дар фазои иттилоотии мамлакат муборак, телевизиони илм ва табиат.